таҷлил аз иди наврӯзи байналмилалӣ дар шаҳри турсунзода бо ҳузури раиси ҷумҳури тоҷикистон эмомалӣ раҳмон баргузор шуд. сарфи назар аз ҳавои сарду боронӣ, муҳити идона ба таври қобили мулоҳиза гарм ба назар мерасид. раиси ҷумҳур низ аз мардум даъват кард, ки иди наврӯзро бо хурсандӣ ва самимона таҷлил кунанд, аммо кор карданро низ аз хотир набаранд. من بگنم که بشینتون نگاه بگیرید جشن نوروز جشن خورسندی کردن است، رقص و بازی کردن است، سرود خواندن است. حداقل یک مقام داریم، واجب هیچ مقام نیست. فقط برابر دولت نگاه نکنید، ما سیده سوال نمی‌جواب. мояи шодии ширкатдорон дар таҷлили наврӯзи турсунзода барномаи театрии иҷрокардаи ҳудуди 9000 толибилмон ва ҳунармандони кишвар буд, ки тақрибан 2 соат идома кард. хатти сюжаи ин барнома боз аз тарғибу ташвиқи ҳам суннатҳои миллии наврӯзӣ ҳаст, ҳам ҳидояти мардум ба созандагию бунёдкорӣ. ва дар ҳар ҷое ки барномаи нав таҳия мегардад, воқеан барномаи куллан нав аст. бахусус барномаи имсола аз он ҷиҳат бо муҳим аст, ки он хеле суннатҳои наврӯзро аз нав эҳё мекунад. меҳмонони хориҷӣ аз таҷлили бошукӯҳи наврӯз дар тоҷикистон ва даъвати меҳмонон аз хориҷи кишвар ба ин ҷашнро истиқбол карданд. Навруз – это наш древний, самый родной праздник, самый яркий. наврӯз ин ҷашни хеле қадимӣ ва асри мо аст. ҷашне ки хеле бошукӯҳ аст, ки мо аз кӯдакӣ дар хотир дорем, барои он ки ин ид дар хуни мо аст. дар ин ҷашн ғизоҳо болаззат ва ғайриоддӣ омода мекунанд, ки дар ҳеҷ ҷои дунё нест. духтарон либосҳои зебои худро бар тан мекунанд, ки дар ҳеҷ ҷои дунё нест ва хотироти бачагиро ба ёд меорад. Которой нигде нету. И вот вспоминаем наше детство. дар моҳи сентябри соли 2009 юнеско, муассисаи илмиву фарҳангии созмони милали муттаҳид, наврӯзро дар феҳристи мероси фарҳанги башарӣ ворид кард ва дар моҳи феврали соли 2010 маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид дар иҷлосияи 64-уми худ қарореро ба тасвиб расонид, ки минбаъд 21 март ҳамчун рӯзи байналмилалии наврӯз таҷлил мешавад. дар тоҷикистон ҳам наврӯз баъд аз касби истиқлолияти давлатӣ ҷойгоҳ ва мақоми муносиби худро ба даст овард ва аз як ҷашни мардумӣ то ба ҷашни давлатӣ эътироф гардид. ҳамакнун барои таҷлил аз ин ҷашни суннатӣ дар тақвими тоҷикистон 4 рӯз расман истироҳат эълон шудааст.